Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мегабозор. Имрӯз 19 сентябр, рӯзи шанбе. Мо қарор дорем молбозори Қирилик, шанбебозор. Навор кардем буққаҳои калону майда, ғуноҷинҳо ва гову гусаладор. Курси имрӯза 1000 рубл 137 сомон баробар аст. Дӯстони азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем, ба мо роӣ кунед. Номер дар рӯи экран, дар канал реклама ройгон аст. Бародарони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Видео маъқул бошад, якта пешравии канали мо лайк монед, дар канал меҳмон бошед, обязательно подписаться кунед. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. Мо шумо якҷоя рафтем. Мегабозор. Лучший обзор. Дӯстони азиз, иҷора бо якта буқача 8500, бозор 7500 сом нарх кардааст. Дӯстони азиз, иҷора бо якта буқача нас фарбе 9000 сомон мега, бозор 8400 сом нарх кардааст. Bozor 100 kam 8 ming. Hali keling ey. Mana дӯстони азиз, иҷода бо якта буқачаи нас 8500 мега, бозор 8100 сом нарх кардааст. Бародарони азиз, иҷода бо якта буқача 9000 сомон мега, бозор 8000 сомон нарх кардааст. 9000 сомон мега, бозор 7900 сом нарх кардааст. Буқачаи нас сиёҳ. Иҷода бо якта буқача 6000 сомон мега, бозор 5400 сом нарх кардааст. Ана бародарони азиз, бо якта буқачаи нарх сиёҳ 5000 сомон, бозор 4500 сом нарх кардааст. Egalarini olmang faqat. Дӯстони иҷода бо якта буқача 6000 сомон мега, бозор 5400 сом нарх кардааст. 54 бозор нарх кардааст. Иҷода бо якта буқачаи сурх будааст 6200 мега, бозор 5900 сом нарх кардааст. Дӯстони азиз, иҷода бо якта буқачаи нав хушрӯ сиёҳ 5500 мега, бозор нечи пул қилib бозор 4900 сом бозор нарх кардааст. 55 мега 49 бозор нарх кардааст. Ана 4500, бозор 4000 сомон нарх кардааст. Ана шашмоҳа гусола будааст. Хушрӯ будааст, наз. Bunisi nechi pul ekan? Bu 5300 savdo bo'ldi, bermadik. Ana inаш 5300 сом бозор нарх кардааст, надодааст. Нархаш nechi, narxi nechi pul? 6000. Ana narxi 6000 сомон. Ana bu yakta buqacha sevala 5000 сомон, бозор 4400 сом нарх кардааст. Ана иҷода бо якта буқачаи майда 4000 сомон, бозор 3500 нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, бо якта буқача 5000 сомон, бозор 4500 сом нарх кардааст. 4,5 бозор нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, иҷода бо якта буқачаи наз хушрӯ 4800 сом бозор нарх кардааст. Нархаш 6000 сомон. Бо якта буқачаи майда 5500, бозор 4100 сом нарх кардааст. Ана иҷода бо якта буқача савдо шудааст 4300 сом. 43 савдо шудааст. Бо якта буқача 4500 мега, бозор 3900 сом нарх кардааст. 4,5 мега, бозор 3,9 кардааст. Иҷора буқачаи майда чанд сум? 4000 сомон. Бозор 3300 сум нарх кардааст. Дӯстон, иҷора бо буқачаи майда 3200 бозор нарх кардааст. Нархаш 3500 сум. Ана инша 3000 сомон нарх кардааст. 3000 сомон. Нархаш 3500 будааст. Ана дӯстон азиз, буқачаи майда 3200 бозор нарх кардааст. 4000 сомон будааст нархаш. 32 бозор нарх кардааст. Ана 3500 бозор 2900 сум нарх кардааст. 3000 сомон бозор 2900 сум нарх кардааст. Ма бераз, гапиру. Ана иҷора бо якта гӯсолаша 3000 сомон. Бозор 2200 сум нарх кардааст. Ана дӯстон азиз, иҷора бо гӯсолаша 2500 мега, бозор 1900 сум нарх кардааст. Ҳам муомилasi bor. Ана дӯстон азиз, бо якта иҷора гуноҷин 2700 бозор нарх кардааст, надодааст. Нархаш 3000 сомон будааст. Бо як гуноҷинча будааст, нарх 5500 мега, бозор 4600 сум нарх кардааст. Бо якта буқача 4000 сомон. Бозор чанд кард? 3300 сум бозор нарх кардааст. Бо якта гуноҷинча 4500 мега, бозор чанд кард? Бозор 3600 сум бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, бо якта гуноҷинча 4500, бозор 3500 сум нарх кардааст. Гови нас 3500 бозор нарх кардааст. Дӯстон азиз, бо якта гуноҷинчаи нарх 3700 бозор нарх кардааст. Нархаш 4500 будааст. Neçi pul hozir? Hozir 37 bo'ladi. Дӯстон азиз, иҷора бо якта гуноҷинчаи нарх 3600 сум харидааст, бо гашта фурӯхта истодааст. Ҳозир 3700 сум бозор нарх кардааст. Нархаш 4000 сомон будааст. Дӯстон азиз, бо якта гов майда 3500 мега, бозор 2800 сум нарх кардааст. 36? Ана дӯстон азиз, бо якта гуноҷинчаи нарх 4500 мега, бозор 3900 сум нарх кардааст. Ана бо якта гуноҷинча 3000 сомон, бозор 2850 сум нарх кардааст. Ана дӯстон азиз, бо якта гуноҷинча 4500 мега, бозор 3700 сум нарх кардааст. Қисир бу? Ана дӯстон азиз, гов гусаладор нақс, нархаш 13000 сомон, бозор 11200 сум нарх кардааст. Гусолаш гуноҷинча будааст. Дуюмзой будааст. 6та шир дошта. Дӯстони азиз, гуноҷинчаи нақс сиёла бозор 5000 сомон нарх кардааст. Нархаш 7000 сомон будааст. Бо якта гуноҷинча 3500 мега, бозор 2800 сом нарх кардааст. Бо якта гов савдо шудааст 4200 сум. 42 савдо шудааст. Синаша бинед. Ду ба як будад. Ана бародарони азиз, мурдини нав савдо шудааст 4200 сум. Бародарони азиз, савдо шудааст 2700 сум. 2700 сум харид аст. Дӯстони азиз, бо якта ғуноҷинчаи нав се моҳа бағиз будааст, сиёҳ нав 4500 мега, бозор 3800 сум нарх кардааст. Ғуноҷинча 5000 сомон мега, бозор 3100 сум нарх кардааст. Ду моҳа бағиз мега. Ана бо якта говоча бача 7000 сомон, бозор 6000 сомон нарх кардааст. Бо се моҳа бағиз будааст. Сеюмзой се чорта шир дошта. Ана бародарон, бо якта бухтачаи сиёҳала савдо шуд. Савдо шуда 7900. Ана дӯстони азиз, бо якта очабача 7500 мега, бозор 6200 сум нарх кардааст. Гусолаш гуножинча будааст. Ана дӯстони азиз, бо бағиз будааст 5 моҳа. Дуюмзой будааст. Се чорта шир дошта ҳозираван. Гову бағиз 6 моҳа 8000 сомон мега, бозор 6700 сум нарх кардааст. 6 моҳа бағиз будааст. Ана бародарони азиз, гову гусаладор бозор 6000 сомон нарх кардааст, нархаш 7500 сом. Чандумзой? Ин сеюм гусалаш аст. Сеюм гусалаш будааст. Шираш чанд сом? Ана 3 литр шир дошта, гусалаш гуноҷинча. Ана дӯстони азиз, бо гову гусаладор 12000 сомон. Бозор 10000 сомон нарх кардааст, надодааст. Ана шашта шир дошта, сеюмзой будааст. Солаш гуноҷинча. Дӯстони азиз, се моҳа бағиз 6000 сомон мега, бозор 4000 сомон нарх кардааст. Дӯстони азиз, 5500 бозор нарх кардааст, нархаш 7000 сомон. Чанд? 55 кардам. Очабача 5500 сум бозор нарх кардааст. Соҳибаш як сол дигар надонад чӣ кор мекунад. 6000 сом будааст. Чанд та шир дорад? Ин 3 литр шир дорад. 3 та шир дошта. Гусолаш худоҷинча. Гусолаш 6 моҳа. На ту як гармола биёрам. А? گوساله 6 ماهه با 4 ماهه بغض. با بغض اینا با 4 ماهه بغض بوده. نمرش در پیشونیش نویسته. صاحبش یه سال دیگه کار میکنه. انا دوستان عزیز گاو اوچه بچه 10,000 سومان میگه، بازار 7,500 سوم نرخ کرده است. گاو 5 ماهه بغض بوده است. 5-6 لیتر شیر داشته. نه گوسالش و نازیچه. Nechi plakan sigir? 7,5 ming plakan bo'ladi. اینا با یک تا 7,500 میگه، بازار 7,200 سوم نرخ کرده. Bir şey 12,000 сомон, бозор 10,300 сом нарх кард. 2